ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯза влоги мо аз субҳи содиқ сар мешавад. Дар як влогум кадоме навистагӣ буд якта подписчики шумо синаи гова синаи биза нашушта медӯшен. Бароям қай карад ай аввалаш нишон додум. баъд барое ки гуфта будам ки ай подписчик мақсад пул кор намекунӣ, як бисёр не як хеле подписчиком хафа шудиянд. Ман нагуфтам ки мада подписчик дар кор нестай. Подписчик ҳама вақт хубай, мақсад ҳама вақт ман ҳама вақт дар влогҳо мегӯм ки ҳамаи шуморо дӯст медорум. лекин бисёр навистанд ки ту наворҳо та барои подписчик кадӣ, барои подписчик ҷамъкунӣ кардӣ, бароям наворҳое кадагим. барои ҳамиқа гуфтам ки охи ай подписчик одам пул кор намекуна ки ман барои подписчик ҷамъ кардагӣ бошам. Ман ҳамихе кардам. Агар ман ӯро удалит кардам, ӯ пул мулшам удалит мешавад. мақсад ман пулам кор накардам. барои ҳамиқа касоне ки кадом подписчики хафа шуда боша, узри зиёд мехоҳам. ҳама вақт шумо барои ман дар коре. бе шумо подписчикони азиз канали мо ягон маъно надора. мо пул кор кардарам наметонем ба дастгирии шумо. лекин ай подписчике ки одам зиёд мекуна, ай ӯ пул кор намекунӣ. аз тамошои шумо, аз дастгириҳои шумо мо албатта ки пул кор мекунем. ҳазор раҳмати калон. умедвор ҳастам ки узри хостагӣ мара қабул кардем. касоне ки хафа шудагӣ буден, бениҳоят умедвор ҳастам. илтимос ай ман хафа нашавен. бисёр хоҳиш карданд ки ранги влогҳои пештарак влогҳоро давом бите. барои ҳамиқа аз субҳи содиқ ранги влогҳои пештара то ба он рӯзе ки мақсад ай оҳиста оҳиста каналма маҳкам мекунам иншоаллоҳ. барои ҳамиқа ҳозирашда не ҳозирашда ман қатъи ҳамин шумо хурсанд ҳастам. ҳозирашда дар дил ният мам нестай. оста оста дар оянда иншоаллоҳ ки баъд маҳкамаш мекунам. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки то охири навор бо мо бимонед. се рӯз шуд рӯзи ҳамин телешкара набурдиям. беҳад ҷош апасни истодагия, ҷашта та оҳан мондагия. агар яке ба 60 ай ҳамусу гӯспандо биёянд раҳӯй кунанд бизананаш, мерава роста хона мезана, ба ивазмаш бизана, аниқ чапа мекуна, яъне мехоҳад. як рӯза дар ҳавои гарм қоқ шудагӣ буданд. ёш қоқ шуда нанакин бо айсари наи парода шукуртия. барои наи гулам чанд ҳамсоям омад. ай ҳамид бите меган ту майли бигире меган оли бача надора бача куна.
ишку қоқшид. Намедонам месазида боша бо ё не. Аиш созай. иҷа бегонирӯзи аллакай ма кӯдако хӯрдан тортао бо бегаҳ ки торта тайёр кардагӣ будам. Саҳар гуфтам майда мекунам ба мулоимиша барои шумо нишон метиҳам. Беҳад мулоима ки хушрӯи ба мазза омадай. Барои ҳамин креми Белария бисёр менависанд адресҳои ҳамун занака бугу. Ма пурсидамаш чанд бор зангаш задам биё номеро тамоном биё крем дошта бошӣ савдо кӣ. Ана гуфт ки надорум чӣ хеле ки мақсад нестай гуфт. Барои ҳамиқа бисёр менависен. хоҳиш мекунам ки агар бишава ма ҳатман ҳамун занак бигӯяд ки ҳо ина крем омад ҳатман менависам барои шуморо. торт бениҳоят мулоима ки ба маззаи хушрӯ омадай. сметана наандохтагиш будам ба бароям ха крем мулоимак тайёр кардам ки мақсад сочити биёяд. иншоаллоҳ ки ҳозир кӯдакоро чойшона метим авқоти обеда тайёр мекунам. баъд сафар дорем ба сӯи район. иҷа ҳозир ма районмон рафтисам авқоти вай кардам. номаш чия? оши кукурузӣ кардам қатъи макарона сиб сирх кардам. баъд биринҷа сирха кардам об андохтам кукурузаш андохтам. дар иҷа зербакша тайёр кардам. ҳозир район мерам палисос мушкаста палисос мехарам. баъд меоем иншоаллоҳ ки дар хона мехӯрем. иҷа обед ки буд аллакай кӯдако гӯшт наштаги буданд кафешон равардам кафеи тоҷикои худмон. фатима да коляска харидам барои удобнишданаш. Фатима, вкусная? Ой, вкусная? Тебе понравилось мороженое? Да, вкусная. Фатима дига набардорим. Ҷон монда мир. Мехарам. Мехарам ачан. Фатима мороженое ша бахара? Не, бью пхар будет. Красотка. Нет. иҷа кӯдако фонтан дидан обозивет гирифтан иҷозатшон додем. ҳаво беҳад начош овар. фатимаҷон як бор рафти айсаш оврех тарси дига намеяд. Брат чап-чапкы. Брат чап-чапкы. Мере. Бра Фатима. Фатима. Брат чап-чапкы. иҷа ҳама вақт пурри кӯдакая ва тақдири мо ҳарчи рӯз мешкана буда. Нарастыш Мухаммад.
Бра, Фатима, бра. Уҷа, бра, уҷа. Бра, браво бозӣ кӣ. Бра. Бабусома. баъди овозӣ Фотимаҷон айнаи костюма хардимаш 1500 тройка костюми фасонаки хушрӯ пӯшондимша да Абуҷа. Аллакай ба хона рафтистем. Дар инҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам то наворҳои оянда. Худованд нигаҳбонатон.